агар ба назари шумо касе мунтазам шуморо тамошо кунад, пас ба эҳтимоли зиёд ин ба назаратон намерасад. Барои касе пӯшидан нест, ки имрӯз камераҳои назоратӣ тақрибан дар ҳама ҷо насб карда мешавад. албатта ин ба хотири бехатарӣ анҷом дода мешавад, аммо баъзан танҳо лаҳзаҳои хандовар ё ғайриоддӣ ба объектив медароянд, ки беҳтаринашро худи ҳозир хоҳед дид. як ҳаракати бепарвоёна метавонад соатро пурра кунад. вале бинед ки чӣ гап мешавад. ин мард мехоҳад ки навеси худро боз нигоҳ дорад, вале нигоҳ кунед ки қувваи шамол чӣ хел ӯро ба хонаи ҳамсоя мепартояд. аз пушти бодиққат набудан нигоҳ кунед ки ин мард чӣ хел ба ҳодисаи хеле ҳам даҳшатнок рӯпарӯ мешавад, ки рӯи вай хеле ҳам осеби ҷиддӣ мебинад аз ин кор. нигоҳ кунед бародари кӯи духтар чӣ хел ба ҳамун дӯстдоштааш сюрприз мекунад, вале чӣ насибаш мегардад. ин мард баъзе чизое ки ин хонадор заказ кардагиаст дастафка мекунад ва дар назди хонаи пешпо мехӯраду ва дар назди хонаи ин хонадор чизе ҳаст зада майда мекунад ва баъд хабардор мешавад ки дар камера афтодааст ва коре мекунад ки камера ҳам бишканад камераро, вале наметавонад. ин мард то ин дараҷаро бедиққат будае ки ҳатто оинара нигоҳ карда наметавонаду ва ба оина бар мехӯрад ва кафеи ӯ мерезад. бародаро хитон тамошо кунед, нигоҳ кунед ки чӣ ҳодиса рух метиҳад. дар ин ҷо нигоҳ кунед ки саг ҳамла мекунад ва оқибат нигоҳ кунед ки кадоми аями ҳамё ғолиб мегардад, саг ё ин мард. нигоҳ кунед ки занак кори 20 минутае ки одамо овозӣ мекунад, ин дар 3 секунд тамом мекунад ҳамун кори 20 минутаро. светофор сирх меистад, яъне пробка мекунад ва ин мард светофорро меларзонад ва як лави светофор дар болои рост дар болои сари ин мард мезанад. кӯдакҳо гапи ягон калона гӯш намекунанд ягон вақт ва нигоҳ кунед ки чӣ хел дар лифт кӯдак бозӣ кардесай ва чӣ ҳосил мешавад. дар ин ҷо ин мард ҳавлиша тоза кардания ки чӣ хел зӯрш намерасад ба ҳамун асбоб ва ба замин мехӯрад. сабаби дар фикр рафтан бародаро ҳатман бо диққат бошед дар ҳамаи кор. ин мард дар ин кадр нигоҳ кунед ки
чӣ ҳилае кардани не ки корош бо муваффақият анҷом намеёбад. аз саросимагии зиёд нигоҳ кунед ки чӣ хел мошин ба мошин бармехӯрад, яъне саросимагӣ дар кор нест бародаро, дар ягон ҷо. лифт барои корҳои романтикӣ кардан хеле ҳам ҷои зебо мебошад. яъне бародарон аҳамият кунед дар ҳамаи лифтҳо камеразадагиай эҳтиёт бошед. ҳар одам айбекорӣ нағмае мекунад. нигоҳ кунед ки ай нағмаи зиёд чӣ ба ин зан муяссар мегардад. яъне бародарон ба занҳо ҳам шӯхӣ кардан зиёд дар кор нест. нигоҳ кунед ки нағмаи бисёр мекунад ва ба чӣ мерасад, яъне чӣ насибаш мешавад ин писаро. мо саве дар хонае ки саг дорем, видеои природниро дар телевизоротон намонем, ки инам хеле телевизоротон тикка мешавад. дар ин камера ин саг бо соҳибонаш мусобиқа кардиса ва мусобиқаро мебарад. нигоҳ кунед ки чӣ хел скутери автоматик ба баъзе одамҳо қин мебошад, ки худашонро манъ карда наметавонанд. санҷобе дар даруни автобус меравад ва шофёрро талхикаф мекунад, яъне бародаро. нигоҳ кунед бародаро ки одамеам буда ки ба синни хирс зӯрӣ мекунад. хирсои озират магазин мераванд ва харид мекунанд ва боз клиентҳоро мегрезонанд. як сония бедиққат будан ба чӣ рӯз одамро мерасонад. нигоҳ кунед ки чанд литр ширро якҷоя мерезонад. агар видео маъқул шуда бошад, дар канал лайк ва подпискаро мемонем ва колокольчикро меҷиқем, то аз видеоҳои оянда бехабар намонем.